ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Айноми юрист ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорвон Сафаров, канали юристи ҷей. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш гардондем. ҳозир мо саволҳое ки агар бисёр такрорӣ набошанд, ана ҳамвожда ҷавоб мегардонем. Нурулло Қурбонов навистай: агар вид на жительство дошта бошӣ, обратно омада метавонӣ ё ин ки не? Албатта ки вақте вид на жительство дорӣ, аз Россия ба Тоҷикистон меоӣ ва аз Тоҷикистон боз аз сари нав рафта метавонӣ ба Россия. Намозалӣ навистай: акай Сорвон, чиба дар Тоҷикистон света киштестанд? Ин савола дар мавзӯи гузашта мо ҷавоб дода будем. Бародарони азиз, дар ҳар ҷое ки агар светкишӣ оғоз шидагӣ боша, фикр мекунам ин барои обанборҳоро пур карданай ва барои зимистона омодагӣ диданай. Яъне ки дар ҳама ҷо ин чиз ба чашм намераса. Ҳастанд ҷойҳое ки камай ба назар мераса, мисол аз субҳ то бегаҳ светошона мумкин бикушанд, лекин ирам сабаб дорад. Сабабаш ҳами обанборҳоро, яъне гесҳоро пур карданай. Сабр нависай: салом акай Сорвон, саволи ма чунин аст. Ма гражданини Россия, агар военни билети Россия гирам, дар Тоҷикистон чӣ мешавад? Агар ки гражданини Россия бошӣ, вақте ки военни билет аз Россия ту дастрас кардӣ, дар иҷа аз даъват ба хизмати ҳарбӣ ту озод ҳастӣ, барое ки шаҳрвандии Тоҷикистона надорӣ ту. Ва агар дар ҳолате ки двойное гражданство дошта бошӣ, дар ин ҳолат ҳам агар ту шаҳрвандии Россияро дошта бошӣ ва Тоҷикистонам дошта бошӣ, ва агар ки анами военни билети Россияро дастрас кунӣ дар ҳолати двойное гражданство доштанам, дар ин ҳолат дар Тоҷикистон ту аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. Ва агар дар ҳолате ки ту двойное гражданствоиву дар ягон ҷо ҳоли хизмат кардагӣ нестӣ, военни билет надорӣ, дар ин ҳолат агар ҷумҳурии Тоҷикистон биёӣ, айни даъват ба хизмат боша, дар ин ҳолат ҳақ доранд ки турам даъват кунанд ва ба хизмат баранд. Маҳмадулло Тиҷай навистай: брат, ай Красноярск, Федератсияи Россия дар душанбе парвоз ҳастай? Албатта ки ҳастай. Рӯзҳои наздик мо ягон видео мекунем. ҳами 112 парвозе ки муқаррар кардагиянд, ҳама шаҳрҳоша номбар мекунем ки кадом рӯз аз кадом шаҳр ба душанбе рейс муқаррар кардагиянд. Парвиз Ҳакимов навистай: салом алайкум ака. Ака, ҳамун номерои телефонатона нависен. Бародари азиз, агар ягон саволи шахсӣ дошта бошӣ, метавонӣ ки дар Инстаграм равон кунӣ, дар ҳамунҷа ҳамсӯҳбат мешавем бо. Наҷмиддин Давлатов навистай: акай Сорвон, чӣ ба аймара намехонӣ? Ман интизор ҳастам. Ҷавоб надодӣ. Чанд бор шид менависам, ҷавоб наметӣ. Бахшиш бародар, мумкин надидам ё ки саволи такрория ба ҳамин хотир нахондам саволта. Исфара навистай: салом брат, ҳамин роликта моно меша ба каналам. Против нести? Ҷавоб те пешакӣ раҳмат. Не бародар, марҳамат мондам бигӣ. Муҳаммадшоҳ Мергандов навистай: ту беақли дурӯғ мегӯй. Бародари азиз, агар ки маъқулат набоша, даромада тамошо накунам ин наворои моро. Саша Маша навистай: кай мешава ки дар бораи граница бугӯй? Раҳмат, ман фақат видеоҳои туро тамошо мекунам. Бародар, ҳар чизе ки нов синавай, мо кӯшиш мекунем ки сари вақт ва аввалин шида ба шумо пешкаш бигардонем, бифаҳмонем аз хабарҳое ки ҳар рӯз шидастай. Дилшод Холов навистай: ассалому алайкум бародар, чӣ тавр билет мегирем ба воситаи сайти Ютер? Рости ма даромадам, ҳеҷ ҷое мисли заявка надорад, штоби заявка равон кунӣ. Пешакӣ раҳмат барои ҷавоб додантон. Бародари азиз, дар як наворум мумкин 3 рӯз 4 рӯз пеш боша, ма навор кардагиам, тарзи сайт даромадану тарзи ҳамун ҷои ному фамилияу дигар чизо ҳамаша нишон додагиам дар ҳамун навор. Даромада тамошо ки мефаҳмӣ. Сума навистай: салом акай Сорвон, ака ма гражданин нестам. Рафта ака Краснодар метавонам, самолет ҳаст? Ҷавоб тен. рӯзҳои 14, 21 ва 28 рейс ҳастай, танҳо аз душанбе ба Москвай ва и бо ширкати Ютерай.
ва як ширкати русии дигар парвозҳои худша шурӯъ мекунад. Уральский авиалиния вай аз шаҳри Сургут ба Хуҷанд парвозоша оғоз мекунад, вале аз Душанбе ба Краснодар ягон парвоз муқаррар шудагӣ нестае. ҳоло Раҳим нависай: салому алайкум акаи Сорбон, сози хубӣ? Ака дани мамен аз Екатеринбург ба Душанбе мошин кати рафта мешавад? Раҳмати калон. Мутаассифона намешавад, чунки шумо аз Россия то ҷумҳурии Тоҷикистон омадана бояд аз чандин сарҳадҳо бигзарен. Мақсад мисол мегирем, агар аз Россия меоен ба Қазоқистон ёки аз Қазоқистон ба Узбекистон, ҳамихе байни якдигариш ҳастаи сарҳадҳое ки то ҳол кушода шудагӣ нестай. ба ҳамин хотир ба мошин, ба автобус ё дигар чизҳое ки воситаи нақлиётаи умуман рисковат накунем. бародаро Саид Каримов нависай: ҳамира бо гуфтестам, чӣ ба комментарияҳои дига одаморо дида намешава? Ака ҷавоб те. дида мешава, не ки ихелаки ма комментарияҳома маҳкам кардагим, чунки иҷада ҳастай баъзан нафарое ки забони хуб надоранд, ҳар гуна суханҳо мегӯянд. ба ҳамин хотир ма маҳкам кардагим комментарияҳома ки ҳамин хеле мақсад комментарияҳои ноҷо апубликоват нашаванд, қатъи ҳамо пользовател заблокироват шава. мақсад ҳар касе ки ҳақорат мекунад, дигар чизҳо мекунад, мо ора заблокироват мекунем. ба ҳамин хотир комментарияҳоро маҳкам кардагем ва вақте ки комментарияҳоро мехонем, мо баъд худмон пешкаш мегардонем, мекушоем. мақсад комментарияҳоро як рӯз ду рӯз пас аз видеое ки пешкаши шумо мегардонем. мисол ина ҳамин видеое ки ҳозир айни ҳол ма навор кардесам, ира вақте ки ман мепардом, мумкин як рӯз ёки ду рӯз пасаш комментарияҳоша ма кушода мекунам. вақте ки кушодарам кардам, агар кадоме чизе ки навистагиен мебиёя, ман мехонумшон. Имрон Абдуллоев нависай: акаи Сорбон, бугӯ ки Қазоқистон фақат видножительстводоро рафта метавонанд ё ки шахсони оддирам метавонанд? Не бародар, ба Қазоқистон ва Беларусия рейсҳои кишидесай ё чартериянд ва барои шаҳрвандои худшон. мисол аз Тоҷикистон шаҳрвандои Қазоқистон боша уҷа мебаранд, аз Қазоқистон боша Тоҷикистон меоранд, ё ки ба мисли Россия агар видножительство дошта бошанд, ин шахсиятҳоро метавонанд ки ба Қазоқистон бираванд. Бибиҷон Ҳалимова нависай: ака чанд бор шид менависам, ҷавоб наметиҳен. ман ҳама видеоҳои шуморо тамошо мекунам. ма гражданин нестам, метавонам дар ин рейсҳои чартерӣ ба шаҳри Питер равам. барои бори аввал меравам бо ҳамроҳи фарзандам барои личения. айни ҳол мо фарз кардем ана ҳамон парвозҳое ки бо ютер ба нақша гирифтагияну ба анҷом мерасанд, ба ана ҳамон парвозҳо ба воситаи ҳуҷҷатҳои тиббӣ шумо метавонед ки ба Россия биред. мисол вақте ки ҳамон числош наздик мешавад, шумо муроҷиат мекунем ба посолствои Россия ки бо ҳамин хел сабабҳо ман мехоҳам ки ба ҳамин ширкат ба Россия бирам. ва агар ки аризаи шуморо қабул карданд, албатта ки метавонед рейсош рӯзи 14, 21 ва 28 май. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар боша, саволҳои худтона метавонед дар Инстаграм ё ки поёни ҳамин видео ба мо равон кунед. мо ҳамаи комментарияҳои шуморо мехонем, лекин аз сабабе ки саволҳои бисёри такрория, ба ҳамин хотир мо ҳамаи саволҳоро хонда наметавонем дар ҳар барнома. узр мепурсам бародарони азиз, ва дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.